ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охари хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, маърамат сурат ва маълумотро дар WhatsApp имои мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор хонаҳои сармештагии мо ҳастад аз 65 000 сомон сар мешавад ки аз территорияи Душанбе ҳастад ва хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз территорияи шаҳри Бухта, Рӯдаки, Исор, Ваҳда, Турсунзода бадон азиз ҳастад. квартираҳои фурӯшӣ арзон ҳам ҳастад. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред. дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда хонаҳои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 151 сомонӣ. хоҳиш мекунем лайкотона гузоред, то охираш тамошо кунед. навора сар мекунем, маърамат рафтем. якум хонаи фурӯшии имрӯзаи мо аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, деҳаи Пахтакор, 10-солагии истиқлолият, деҳаи Шаркиён гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ 15 сотиқ замин маҳсулат дорад ки седар хона кардага бардорон ки хона неки сохтмош нопра. главни обсои дар дурунш ҳастай, документои хона 100%, гирди хона полни худ маҳкам, дута давроза дорад дӯстон азиз, якта веран, албоми хона тайёр астай. неки оли сохтмош нопра аст, деволош бардоштагӣ нестай. хоб так курсиш фундаментош тайёр астай, главни обсвет ҳастад дӯстон азиз ва дар наздикиш мактаб, мағоза, чизҳои лозимӣ ҳастай. нархи хона мекад бо маслиҳат фурӯхта мешавад, ҷои беҳтарин ҳастай, проектҳои хона ҳастай, фундаментош рехтага ҳастай. фақат ҳамин мисол хонара бардоштанаша сар мекунад ки уже сохтмонашро сар кардага неки нимкола ҳастай. гирдаш полни худ маҳкам, нархаш бо маслиҳат. ин ҳамин рақамҳои расияшон ҳастай, кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст доранд. ба кадоми шумо ки аз ҳамин территорияи Турсунзода регар ки дар кор бошад, маърамат занг занем, ба шумо арзон карда метиҳанд. чихелектон нархаш бо маслиҳат. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маърамат сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. лайкотона гузоред ва навора позитсияш кунед. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар молодёжни театр гуфтага аст, райони Фирдавсӣ, пеши мактаби 28, наздикии казинои Саидчо. дӯстони азиз, квартира ҷои беҳтарин ки квартираи новостройка аст, доми 11 ошина ки ҳамаш уже тайёра, одамо зиндагӣ доранд. квартираи навбатии мо сехонага квартира аст бадорон, дар дуюм ошина қарор дорад, 70 квадрати метр. дом дӯстони азиз 11 ошина аст ки дар дуюм ошинаш қарор дорад ки лифтам дорад, ҷои беҳтарин аст. главни обсвет ҳастай, таъмири замонавӣ, ремонтош бениҳоят хуб астай. бо баъзе чиzoш мегӯяд фурӯхта мешавад дӯстон азиз, аз ҷиҳат кухни гарнитур, телевизори плоски, термис, иноша метиҳанд. хайр, бо баъзе чиzoш мегӯяд савдо мекунем. ҳамаш бо сифати аъло мегӯяд ремонт кардагӣ медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. ҳамагӣ бо нархи $65,000. бо кадоме ки наличи сумкаатӣ мегирад арзонтара мешавад. ина рақамҳо якумшон вавилон астай кор мекунад ва дар рақамҳои дуюмшон мегафона инашам кор мекунад. ҳар ду рақамҳошуда имо WhatsApp пайваст доранд. дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, рӯпарои молодёжни театр, пеши мактаби 28, наздикии казинои Саидчо. доми беҳтарин. агар ки худатон хоҳед ягон маълумотша фаҳмидан, маърамат занг зада бо дигар маълумотша фаҳмида гирен, бо баъзе чиzoш метиҳанд. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед, лайкотона гузоред. ба шумо чӣ хонаи квартира ки лозим аст нависед, албатта мо ҷудо карда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар пеши мактаби Аҳмади Дониш гуфтага аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, 48 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухнӣ ва ремонтҳои замонавӣ беҳтарин кардага ки медорӣ фақат зиндагӣ мекунед. квартира тайёра барои зиндагӣ кардан. дар наздикӣ чӣ хеле гуфтум, мактаб, мағоза, ҳама чӣ дар наздикӣ аст. рӯи парои мактаби Аҳмади Дониш. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ бардорон, бо арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда пастяни кор мекунад. кадоми шумо агар харидор ки бошед, дар ҳамин рақамҳо мегафон занг занед, бо арзонтара мешавад. 260,000 сомонӣ аст бардорон, муомила дорад. бештар маълумоти пурра аз ҳамин рақамҳо. маърамат. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, ягон мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад,
марамат шумо сурат маълумот шуда кунем. Мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. хоҳиш мекунам лайкотон назанем ва силкаи навора дар ватсап имотон падисаш кунем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, хонаи арзонак аст ки қарор дорад дар территорияи шаҳри Бохтар, ноҳияи Совхози Вахш. будам баъдоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки аз замини Совхози Вахш хонаҳои арзон пешкаш кунем. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад баъдон. 3 дар хонаи веремика кардагӣ аст. боз барои ошхона, баня, кухни, оғил ҳамхали фундамент рехтагӣ. гирди хона полни худ маҳкам, боз якам аз дигар санг галавни обсведора гирдашта одамо зиндагӣ доранд. хай ягон маълумоту иловагӣ хоҳем фаҳмидан, бо дар рақамошон занг зада қаттишон гап мезанем. ҳамагӣ бо нархи 70 000 сомонӣ гуфтагии нарша боз арзона мешавад. ҳаволиш хеле кушода аст. барои ҷои хонаи нав карданам дора хоҳем мисол хонаи нав мекунем. чӣ хеле гуфтам нарша 70 тамака бо арзонтар мешавад. ина рақами мегафоншон кор мекунад. бо занг занем бештар маълумоту иловагиша тариқи телефон худатон гирен. лайкора зани навора падисаш кунед. панҷум хонаи фурӯшии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт колхози Россия гуфтага аст соҳибшон. хоб кӯчаи Шабкина амихе наистян кӯчаи Шабкина ва Фалакон роҳуш мегӯяд то хонаи асфалти беҳтаринае. ҳамагӣ баъдро маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори дароз аст ва дутаи дигар мегӯяд ҷои ошхона, газхона, подвал дорад, гирди хона маҳкам, ошхона, баня, кухни ва мебелошон мегӯяд қатиш метем. дарони хонаҳо ҳар як кадомшон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, дар наздикиш мактаб, мағоза, аптека ҳамихе чизо ҳастае. об мегӯяд позитсияни дорад. хоб дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 470 000 сомонӣ бардорон боз арзона мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100% аст. омада мегӯяд аз пеш бинем беҳтарина мегӯяд бо сифати аъло мегӯяд мисол ремонт кардагӣ. бо баъзе чиёш мегӯяд фурӯхта мешавад. дӯстони азиз хай бо занг занед қатишон савдо кунед. чӣ хеле бо бояд такрор мекунам. нархи хона обши 470 гуфтаст арзонтар мешавад. рақамошон ҳаста мегафон бештар маълумот аз амин рақамҳо. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки Ленский район. неки нагуфтанд ки имина дар куҷоша адреси пураша нагуфтанд. фақат ноҳияи Рӯдакӣ. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад баъдрон ки 2 дар хонаи веремика кардагӣ ки ремонтуш нокарда шкатур монтаж дорад. фақат рангу бор мекунен медорен зиндагӣ мекунен. 2 дар хона ва обсвечам аст гирдаш маҳкам. ҳамагӣ мегӯяд бо нархи 65 000 сомонӣ бардорон боз ягон сум арзон мекунанд. срочна мега сум дар кора мега соҳибшон. ба кадоми шумо ки лозим аст рақамошон мегафон аст. дар ҳамин рақамошон занг занед ёки дар ҳамин рақамошон дӯстони азиз бояд имом дошта боша. хай бо сархарид карда бинен. одамоне ки намехарад, одамоне ки алиш мекунад мега занг назанад. тоқат суми холӣ ва дар назди амин хона мегӯяд ягон сум муомила мекунем. бо занг занем баъд бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ТЭЦ гуфтага аст соҳибшон. рӯпарӯи ресторани Суғдиён ки пеши сераҳаи ТЭЦ мешавад ҷои беҳтарин дай. сехонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 65 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ошхона, баня, кухни ҳаст. баъдрон лаби роҳ да мегасошон ҷои беҳтарин. хай ремонти хона дӯстон яъне ки средня гӯя мешавад ки барои зиндагитон мешавад. дар пеши дом мактаб, садик, донишгоҳ, бозор ҳамаш наздик аст. бештар маълумотҳои пураша мегӯяд тариқи телефон бо мефаҳмон. ҳамагӣ бо нархи 285 000 сомонӣ бардорон боз арзона мешавад. сехонага дар 4 ошина 65 квадрат ки нархаш бениҳоят арзона квартира. ина рақамошон аст мегафон кор мекунад. метавонед ки аз амин рақамҳо бештар маълумотҳои пураша занг зада пурсем. дӯстони азиз шумо дам агарам хали квартираҳо ки дар кор бошад дар комментария нависен. аз тоҷикистон аз ҷоеш ки хона квартира ки лозим бошад дар комментария нависен. мо аморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо дастгиртона фаромӯш накунед лайкотона гузорен ва имконият бошад силкаи навори моро дар ватсап, имо, телеграм, фейсбук чизи дорен падилсаш кунед. ҳаштум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Ганҷрез гуфтага аст. шаҳраки Шарора
яъне уртабыз, яке ҷои ободия мега шаҳра Кишварзод деҳаи Ганҷрес, ҷои ободия мега Соҳибшон, ҷои хуб бошда обшӣ. Ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки ду дар хона кардагӣ ҳастад, ки ошхона ва баня ҳаминош мега дар дуруни хона ранги сексия бори дар дуруни хона мега кардагӣ ҳастем аделния, яъне ки поён дур намерен. Гирди хона маҳкам обсвед ҳаста, ҳуҷҷатҳои хона 100%, боз ҷои анҷомхона, аловхона, навесам дорад. баъд дӯстон азиз, главни ҳуҷҷатҳои хона мега 100% дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ. одамоне ки наличи сумкати мегиранд мега бо арзонам мекира мега Соҳибшон ва дарахтҳои навониҳолам мега шунодагӣ ҳастанд. ин рақамҳо 918 кор мекунад ва тариқи телефон мегад маълумоти иловагиша мега худамон фаҳмода метиҳем. дар ҳамин рақамҳо шумо занг занем, бо арзон мекунад, ҳам дигар маълумотша фаҳмода метиҳанд. дӯстон азиз, шумо дам агар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошинои боркаш, лебои техника, чизе ки барои эълон фурӯш ки бошад, марҳамат сурат маълумот шароӣ кунед. дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. дар имрӯза аввалон ҳамқа хонаи фурӯширо пешкаш кардем. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.